ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2109 сар шидагӣ то Toyota Corolla ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 140 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. якум мошини фурӯшии мо мебошад Nissan Maxima ки соли бароишаш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 2.0 литр, коробка передач автоматика. нархи мошин 20000 сомония ба рубл бигардонед 141000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, задагӣ пӯстагӣ ҳам надорад, срочна фурӯхта мешавад. агар хариддори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. дуюм ВАЗ 2115 соли бароришаш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 1.5 литр, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 15000 сомония ба рубл бигардонем 106000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 4 дар электропакет, старт стоп, боз арзонам мешавад агар харидори аниқ бошед гуфтагия. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. сеюм Opel Combo соли бароишаш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.4, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 52000 сомония. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, ай вагонай срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кора, барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Garanta ки соли бароришаш 2010 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бустон, Чкалоус. сӯзишвориш дизел мебошад. объём мотораш 2.5 литр, коробка передач механика. нархи мошин 100000 сомония. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, любое время занг бизанед гуфтагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум Opel Astra G дар кузови универсал қарор дорад. соли бароишаш 2000 сол мебошад. дар ҳолати беҳтарина қарор дорад дар панҷакен. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 38000 сомония ба рубл бигардонед 269000 рубл мешавад.
агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Бо диққатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. Шашум, ВАЗ 2110 соли бароишаш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе сӯзишвори бензини холӣ мебошад. Объём-мотораш 1.6, коробка передач механикай. Нархи мошин 11500 сомония. Ба рубл бигардонед 81000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. 6 моҳи дигар сурок дорад ҳуҷҷатош. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, Opel Vectra Простой соли бароишаш 1995 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар рӯдакӣ. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.8, коробка передач механикай. нархи мошин 23500 сомония. ба рубл бигардонед 166000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудаги неса, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум, Lada Priora соли бароишаш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар 8. сӯзишвори бензин газай. объём мотораш 1.6, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 23000 сомония. ба рубл бигардонед 163000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ мебошад, кузаш седан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, танҳо растамоша кардаги неста. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, Daewoo Tico соли бароишаш 1998 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 0.5, коробка передач автоматика. нархи мошин 15000 сомония. ба рубл бигардонед 106000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. даҳум, ВАЗ 2109 соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Конибодон. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.5 литр, коробка передач механика. нархи мошин 12000 сомония. ба рубл бигардонед 85000 рубл мешавад. мошина состоянияша тенҷи баъд гуфтеса ягон камбудӣ надорад. фарош ксенон мебошад. бензини холия. савдо мешавад дар пеши мошин худаш. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Toyota Corolla соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҳисор. сӯзишвори бензин мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 75000 сомония. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. чӣ хеле ки сурата мебинем, тоза тофтеса. дӯстони азиз, расход надошта срочно фурӯхта мешавад. европейския. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra ки дар кузови караван қарор дорад. соли бароишаш 1998 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. дар айнӣ сӯзишвори бензин газ мебошад. объём-моториш 1.6, коробка пердач механика. нархи мошин 36500 сомония. ба рубл бигардонем 258000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.